Кӯдакҳоро бин, Меганҷон, Мерганҷон, кӯдак даг кӯдак кӯдак бозӣ бикардан. Давре хумонам яш беко инами хак бозӣ мекардем. Чем тани кӯдак да наместа, мегам ко наместа. Ина чӣ хеле ки нуверакҳои ту тозаан ку, нуверим ҳам ҳам Хоб. Бо совуни мушкию ови гарм бишӯ. Хоб. Ана баъди бо ови гарм шуштан бо кам кам уна ҳусна кайко вазалин навишта. Вазалина меги, вазалина. Кам кам айваҳи бишакун, ки ҳамин нури рӯи яла қасд бикана. Е, охи, Мерганҷон, гӯш кун, Мерганҷон, ман ҳар саҳар ку ҳамин ови гарм, шира гарм қади собуну қафова карда мешӯам, мешӯам, не ки ман вазалин намекунам рӯам, барои чӣ ки обтовда месӯза рӯро, рора месӯзан, ахи. Метарсӣ, ки сиёҳак шавия? Ана ман ҳамин чӣ хеле ки гуфтам, ҳар умдод ҳамин совун ки ови гарму вазалин мебарам, ба шарте ки боша. Кия? Зуфара. Красавчик. Ранги овозаи ҳама омадиста, Зафара меги. Биё, биё, биё. Биё, Зафарҷон, биё. Биё, ҳамин ҷида. Биё, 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 ҳамиҷа ҷо битинча бишина, байнда наве байнда, Зафарҷон. Красавчик, ина ма ҳамин бобои холдорбай ҳар дагмон дар бораи ҳамин рӯро тоза нигоҳ доштан баҳс кардесем. Ман мегӯям, ки ҳамин тозага гаравда саломатӣ хуш кардаги офисдаро меган. Калада тири пушка бисёр разидаги, балаи 41, 45 каскара. Калиша. Анаку. Каскир. Ана гуфт, чӣ кор мекунӣ? Ман ҳар бомдод вам ба ови гарму совуни мушки шумуму вазалин мешакум, ки рад беста. Шуом мекунам сабун қати, не ки вазалин намекунам, ки обтовда рура мез. Ана худат рӯ ту чӣ хел эҳтиёт мекунӣ, ки худои шувак беста. Шумо доим нигоҳ мекунам. Барои чӣ? Охи, бо яке мушти даром назан, охи. Э, ай малаю. Тонкие играе. Охи.